салом алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. имрӯз боз бо як навори наву тозаи дигар бо шумо ҳастем ва имрӯз дар бораи барномаи Turkiya Scholarships ва ё Turkiya бурсдорӣ ба шумо маълумот медиҳем. ин барнома ба донишҷӯён имкони таҳсили комилан ройгон дар ҷумҳурии Туркияро медиҳад. барои маълумоти бештар ба саҳифаҳои дигар мегузарем. пеш аз маълумот додан дар бораи барнома ба шумо хотиррасон мекунем ки дар канали омӯзиши Иброҳим Азизов қарор доред ва шумо дар ин канал ҳамаи чизҳои фоидаовар ба мисли забономӯзӣ, барномасозӣ, муҳандисӣ ва меъморӣ, таҳсил дар хориҷа, тавсеяи филмҳо ва китобҳо, рушди шахсият, каналҳои омӯзишӣ ва дигар маводҳои фоидаоварро пайдо хоҳед кард. лутфан ба канал обуна шавед ва канали моро ба дигарон тавсия диҳед. бояд хотиррасон кунем ки Туркия бурсдорӣ ягона барномае нест ки ба донишҷӯён имкони таҳсили пурра ройгон дар хориҷаро медиҳад. барномаи чивнинги Британияи Кабир, Max Scholarship Ҷопон, Даъди Олмон низ ба донишҷӯён имкон медиҳад ки дар хориҷа пурра ройгон таҳсил намоянд. ин имкониятҳоро аксари давлатҳо медиҳанд, мисли Чин, амрико, рӯзсотрудничествои Русия ва дигар кишварҳои Аврупо. аксари инҳо бе имтиҳон мебошанд, баъзеаш танҳо мулоқот дорад, баъзеаш бошад имтиҳон доранд. шумо танҳо бояд дар интернет ҷустуҷӯ кунед, пайдо намоед, ҳуҷҷат супоред ва рафта таҳсил намоед. хуб, мегузарем ба барномаи Туркия бурсдорӣ. Туркия бурсдорӣ чист? Туркия бурсдорӣ ва ё Turkiya Scholarships бурсияе аз тарафи ҳукумати Туркия мебошад ки ҳамасола ба зиёда аз садҳо ҳазор донишҷӯёни хориҷӣ имкони таҳсили комилан ройгон дар Туркияро медиҳад. барнома бе имтиҳон мебошад ва барои иштирок кардан бояд анкета пур намоед. анкетаро аз саҳифаи барнома ройгон пур карда метавонед. саҳифаи расмии барномаро дар поён овардаем. ҳуҷҷатсупорӣ дар барномаи Туркия бурсдорӣ ҳар сол аз 10 январ оғоз мешавад ва то 20 феврали ҳамон сол идома меёбад. барномаи Туркия бурсдорӣ аз ду давр иборат мебошад. даври якум анкета пур кардан, даври дуюм мусоҳиба ва ё собеседование. барои ба қайдгирӣ донистани забони туркӣ ва тарҷумаи ҳуҷҷатҳо шарт нест. як бори дигар мехонам, хуб диққат кунед, чунки инро такрор ба такрор мепурсанд. барои ба қайдгирӣ донистани забони туркӣ ва тарҷумаи ҳуҷҷатҳо шарт нест. инчунин барои қабул шудан ба барнома касе ба шумо кафолат намедиҳад. агар касе ба шумо гӯяд ки биёед ман анкетаи шуморо пур мекунам ва ба шумо 100% гарантия ва ё кафолат медиҳам ки ба барнома қабул мешавед, лутфан ба онҳо бовар накунед. дар ин барнома касе ба шумо барои 100% қабул шудан кафолат намедиҳад. гуфтем ки барнома аз ду давр иборат мебошад ва даври якум ин анкета пур кардан ва анкета пур кардан аз ду қисм иборат мебошад. қисми якум маълумотҳои додашударо бояд пур намоед. маълумотҳое ки дар расмҳои тарафи чап бо русӣ ва бо англисӣ оварда шудаанд, онҳоро бояд пур намоед ва маълумотҳое ки бо ранги сурх ишора шудаанд, онҳо ҳатмӣ ҳастанд ва барои ба даври дигар гузаштан онҳоро бояд пур намоед ва маълумотҳое ки бо ранги норанҷӣ ишора шудаанд, онҳо ихтиёрӣ мебошанд. хоҳед пур кунед, хоҳед пур накунед. агар пур кунед, шанси гузаштани шумо зиёдтар мешавад ва анкетаро бо дилхоҳзабон пур карда метавонед. хоҳ русӣ бошад, хоҳ тоҷикӣ, хоҳ дилхоҳзабон. аммо агар бо забонҳои худи барнома пур кунед, шанси қабули шумо зиёдтар мешавад. забонҳои худи барномаро дар тарафи рост овардаем. баъд аз пур кардани қисми якуми анкета ба қисми дуюм мегузарем. дар қисми дуюм шумо донишгоҳҳо ва ихтисосҳоро интихоб мекунед, иншо менависед. барои нафароне ки магистратура ва ё докторантура месупоранд, кори тадқиқотӣ илова мекунанд, ҷойи мулоқотро интихоб мекунед, тавсифнома илова мекунед ва шартҳои барномаро қабул карда анкетаро барои санҷиш равон мекунед. барои нафароне ки магистратура ва ё докторантура месупоранд, система ихтисоси пешинаи онҳоро дида ба онҳо ихтисос пешниҳод мекунад. яъне агар шумо физика хатм кардагӣ бошед, ба шумо барои зинаи дигар ихтисосҳои пешниҳод мекунад ки ба физика алоқаманд бошад. яъне шумо физика тамом карда иқтисод супорида наметавонед. даври дуюм гуфтем даври мусоҳиба мебошад. агар аз санҷиш гузашта дар даври аввал қабул шавед, шуморо моҳҳои апрел то июл ба мулоқот ба ҷое ки интихоб карда будед даъват мекунанд. ҷойи мулоқотро шумо дар вақти пур кардани анкета худатон интихоб мекунед. дар мулоқот аз довталабони бакалавр имтиҳони математика ва мантиқ мегиранд. натиҷаи имтиҳонҳо барои ҳама муҳим нест. натиҷаи имтиҳонҳо танҳо барои нафароне ки дар ихтисоси онҳо математика ва мантиқ муҳим аст, муҳим мебошад. масалан барои донишҷӯёни муҳандисӣ, барномасозӣ, физика
ва ё ихтисосҳои математика. Агар аз даври дуюм низ гузаред, натиҷаҳои ниҳоӣ моҳҳои август то сентябр меоянд. ҳуҷҷатҳоро ҷамъ карда тарҷума ва тасдиқ мекунед ва дар санаи гуфташуда ба Туркия меравед. ҳама намуди роҳнамоиро кормандони сафорат ба шумо мекунанд. дар Туркия коргарони барнома шуморо интизоранд ва гирифта то хобгоҳатон мебаранд. имкониятҳое ки барномаи Туркия бурсара ба донишҷӯён медиҳад: якум, ҷойгиркунӣ дар донишгоҳ; дуюм, пардохти пурраи ҳаққи таҳсил; сеюм, чиптаи парвоз, рафтани аввал ва омадани соли охир; чорум, як соли омӯзиши забони туркӣ; панҷум, таъминкунӣ бо хобгоҳ; шашум, стипендияи моҳона; ҳафтум, суғуртаи тиббӣ. хуб, барои барнома кадом ҳуҷҷатҳо лозим аст? рӯйхати ҳуҷҷатҳои лозимаро дар зер овардаем. якум, аттестат диплом барои довталабоне ки дар соли охири таҳсил ҳастанд, табелҳои солона ва табели нимсолаи соли охир. дуюм, нусхаи шиноснома. агар шиносномаи хориҷӣ надошта бошед, шиносномаи тоҷикӣ мешавад. сеюм, расми довталаб. чеҳра хуб намоён бошад, бо либоси расмӣ будан шарт нест. чорум, тавсифнома ва ё характеристика. чӣ қадаре ки зиёд бошад, ҳамон қадар беҳтар. панҷум, ифтихорномаҳо. агар бошанд, аз ҳама муҳимҳояшро ба система дохил карда метавонед. шашум, ҳуҷҷатҳои дигар. инҳо ҳатмӣ нестанд, агар бошад, имкони қабули шумо зиёдтар мешавад. CV ва ё резюме, имтиҳонҳои забон ба мисли имтиҳони TOEFL, SAT, IELTS ва дигар имтиҳонҳо ва инчунин имтиҳони TEREOS агар дошта бошед, ба система илова карда метавонед. барнома барои худ талаботҳои махсусро дорад. ба инҳо дохил мешавад меъёри синну сол. барои зинаи бакалавр, нафароне анкета пур карда метавонанд ки то 21 сола ҳастанд. барои зинаи магистратура то 30 сола, барои докторантура то 35 сола. агар синну соли шумо мувофиқ нест, анкета пур накунед, чунки система иҷозати давом додан ба шумо намедиҳад, агар синну солатон мувофиқ набошад. дуюм, меъёри баҳоҳо. барои зинаи бакалавр 70%, барои зинаи магистратура 75%, барои тиб, дандонпизишкӣ ва ё дорусозӣ 90%. агар ба талаботҳо мувофиқ набошед, барнома шуморо қабул намекунад. гуфтем барнома барои донишҷӯён стипендияи моҳона пешниҳод мекунад ва миқдори стипендия барои зинаи бакалавриат 4500 лира, барои зинаи магистратура 6500 лира ва барои докторантура 9000 лира мебошад. ин миқдори стипендия барои соли 2025 буд. ҳар сол миқдори стипендия зиёд шудан мегирад. ва гуфтем ки замони дархост, яъне замони анкета пур кардан дар барнома ҳар сол 10 январ оғоз мешавад ва то 20 феврали ҳамон сол идома меёбад. оморҳои барномаи Туркия бурссарӣ. соли 2024 аз Тоҷикистон 1750 нафар дар барнома анкета пур карда буданд, аммо мувофиқи хабари сафорат танҳо анкетаи 900 довталаб қабул шуда ба тафтиш равон шудааст. аз ин бармеояд ки қариб нисфи довталабон анкетаро хато пур кардаанд. аз ин миқдор 120 нафар ба даври мусоҳиба роҳ ёфтанд ва инчунин баъд аз мусоҳиба тахминан нисфи довталабон қабул шуданд ва нисфи дигараш қабул нашуданд. довталабон аз Тоҷикистон. соли 2021 дар барнома 2297 нафар анкета пур карда буданд. соли 2022 2450 нафар, соли 2023 1640 нафар, соли 2024 1750 нафар, соли 2025 1580 нафар анкета пур карда буданд. аз 1580 нафар 68 нафарашон баъд аз мусоҳиба қабул шуданд. яке аз саволҳои дигаре ки зиёд пурсида мешавад, ин дар барнома кадом ихтисосҳо ҳаст. дар барнома тахминан ҳамаи ихтисосҳо ҳаст. рӯйхати ихтисосҳоро аз саҳифаи асосии барнома дида метавонед. дар саҳифаи асосии барнома қисми Program Search ҳаст. шумо дар он ҷо ихтисоси мехостагиатонро бо забони туркӣ ва ё бо забони англисӣ менависед. қисми Program Search яъне полоишро зер мекунед ва ихтисоси мехостагии шумо дар кадом донишгоҳҳо ҳаст, рӯйхаташон мебарояд ва инчунин баъзе донишгоҳҳо талаботи махсус дорад. масалан, дар расми бар овардаем ихтисоси тиб дар донишгоҳи Анкара бо забони англисӣ. барои дар ин ихтисос супоридан яке аз ду имтиҳонҳои гуфташуда бояд дошта бошед, яъне TOEFL IBT 78 бояд дошта бошед ва ё имтиҳони EDC 70 бояд дошта бошед. агар надошта бошед, барнома шуморо қабул намекунад дар ин ихтисос. шонси қабулро дар барнома чиҳо зиёд мекунанд?
якум дуруст ва бехато пур кардани анкета. Лутфан дар вақти пур кардани анкета саростима нашавед. бо диққат бехато ва дуруст анкетаро пур кунед. дуюм дуруст ҷобаҷо кардани ҳуҷҷатҳо, махсусан расм. дар барнома ҳар ҳуҷҷат ҷойи махсуси худро дорад ва бояд дар ҷойи худ илова карда шавад. ва инчунин расм. шумо бояд донед ки дар барномаи байналмилалӣ расм илова карда истодаед. Расматон бояд хира набошад. Расматон бояд сифати хуб дошта бошад, чунки расм ҷиддияти шуморо нишон медиҳад. сеюм интихоби дурусти ихтисосҳо ва донишгоҳҳо. ихтисосҳои шумо бояд ба ҳам наздик бошад. агар як ихтисоси шумо як соҳат бошад, ихтисоси дигари шумо соҳаи дигар, ин ҷиддӣ набудани шуморо нишон медиҳад ва барнома шуморо интихоб намекунад. иншо. дар иншо низ бояд шумо чаро дар Туркия таҳсил карданатонро, чаро ин ихтисос, чаро ин барнома ва ҳадафҳои ояндаатонро хуб дар иншо бояд ҷо кунед. панҷум дастовардҳо ва ифтихорномаҳо. чӣ қадар дастовардҳо ва ифтихорномаҳо фаъолияти шуморо зиёдтар нишон диҳад, ҳамон қадар шанси қабули шумо дар барнома зиёд мегардад. инчунин баҳоҳои довталаб. чӣ қадаре ки баҳои шумо аъло бошад, ҳамон қадар шанси шумо зиёд мегардад. мулоқотро дуруст гузаронидан. бояд дар вақти мулоқот он чизе ки дар анкета пур кардаед ва он чизе ки дар мулоқот мегӯяд бояд бо ҳам мувофиқ бошад. агар анкетаатон дигар чизро гӯяд, дар мулоқот дигар ҷавоб диҳед, ин низ шанси шуморо кам мекунад. тавсияи мо барои нафароне ки дар барномаи Туркия бурсдори анкета пур карданӣ ҳастанд. агар тавонед анкетаатонро худатон пур кунед. агар риск карданӣ набошед, тавассути шахсони анкета пур кунед ки дар Туркия таҳсил карда бошанд ё дар бораи Туркия ва барнома маълумот доранд, зеро онҳо медонанд ки кадом шаҳр ва кадом донишгоҳ беҳтар аст. дар ин барнома агар касе гӯяд ки ба шумо кафолат барои қабул медиҳад, бовар накунед, зеро довталабонро худи ҳайати барнома интихоб мекунад, на каси дигар. нафароне ки солҳои гузашта анкета пур карда ҷавоби рад гирифтанд, аз нав бо почтаи дигар анкета пур карда метавонанд. имкони қабул ҳаст. ҳила карда бо ду почта лутфан анкета пур накунед. система мефаҳмад ва шуморо ба таври автоматикӣ рад мекунад. баъд аз пур кардани анкета варақаи қайдро талаб кунед. агар дар ширкатҳое ки анкета пур кардаед ва пул додаед барои пур кардани анкета, баъд аз пур кардани анкета варақаи қайди худатонро талаб намоед. ва инак расидаем ба поёни як навори дигар. бори дигар хотиррасон мекунем ки дар канали омӯзишии Иброҳим Азизов қарор дошед. ташаккури зиёд барои бо мо будан. лутфан наворро ба дигарон равон намоед. барои саволҳои нофаҳмо дар шарҳҳо нависед. моро пайгирӣ намоед. бо эҳтиром то наворҳои дигар.